салом алейкум тамошобинон азиз, хуш омадед ба канали барномасоз тв. Бо шумо ҳақназаров Далер. дар видеои имрӯза барои шумо якчанд саволҳои шавқовар ва мантиқиро пешкаш мегардонем. Шумо метавонед дониш ва мантиқи худро бисанҷед. қайд менамоям ки барои ҷавоб додан ба як савол 10 сония вақт дода мешавад. ба чанд савол ҷавоб додед ва кадом саволҳо барои шумо бениҳоят шавқовар буд ва ҷавоби онҳоро ёфта натавонистед, хоҳиш мекунам дар комментария нависед. омода бошед дар як ҷой бароҳат нишаста ба саволҳо ҷавоб диҳед. рафтем. саволи якум: қимати ифодаи зерин ба чанд баробар аст? ҷавоб: қимати ифодаи зерин ба 8 баробар аст. агар ҷавоби шумо ҳамин бошад, як лайкро зер кунед. саволи дуюм: ду хона оташ гирифта истодааст. яке хонаи бой ва дигаре хонаи камбағал. корманди пулис аввал оташи кадом хонаро хомӯш мекунад? ҷавоб: оташи хонаҳоро корманди пулис хомӯш намекунад. оташи хонаҳоро корманди оташхомӯшкунак хомӯш мекунад. саволи сеюм: дар расми зерин хатогии бузурге тасвир ёфтааст. ин хатогӣ чи аст? марҳамат нишон диҳед. ҷавоби саволи се: чӣ хеле ки шумо мебинед, ин расми хона ҳаст. агар аз тиреза нигоҳ кунем, берун тобистон аст ва агар аз дар нигоҳ кунем, берун зимистон аст. хатогии бузург дар расм ҳамин аст. агар ҷавоби шумо ҳамин бошад, шуморо табрик мекунем. саволи чорум: дар як хона 5 духтар аст. духтари якум китоб хонда истодааст. духтари дуюм шоҳмот бозӣ карда истодааст. духтари сеюм пухтупаз карда истодааст. духтари чорум бошад либос шуста истодааст. гӯед ки духтари панҷум чӣ кор карда истодааст? ҷавоб: духтари панҷум бо духтари дуюм шоҳмот бозӣ карда истодааст. дӯстони азиз, агар саволҳои шавқовар ва мантиқӣ ба шумо писанд омада бошад, ҳатман ба видео лайк гузоред. агар ба канали мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нав бехабар намонед. то видеоҳои оянда дар паноҳи худованд бошед. хайр дӯстон.